рӯз ба хайр, мардуми захматкаши тоҷик. Умедворам ки хуб ҳастед. рӯз ба хайр, ай занони пурбардори тоҷик. қиссаи рӯз. бо татар духтаре шинос буд. баъд гуфт ки диловар, ман аз шавҳарам ҷудо шудам, и развелись. Гуфтам, что случилось? Чӣ шуд? Гуфт ки он мне изменил. Маро хиёнат кард. А ту чӣ? Я тоже. Ман ҳам хиёнат кардам. С его лучшим другом. Гуфтам, ваҳ. Шавҳараш бо як нафари дигар хоб кард. Баръакси шавҳар ин бо дӯсти хоб кард. Байношон шуд ҷудоӣ. Ва зуд занҳои мо ба ёдам омад ки бечора занҳои мо шавҳарошон чанд қадар мераванд духтарбозиву ину он Россия мераванд, чӣ корҳо, чӣ гӯхриёна мекунанд. Бечораҳо бо пуртоқат ҳастанд, тоқат мекунанд. баъзан дилам бисёр месӯзад барои занҳо. пеши занҳо ҳаст ки 5 солу 6 солу чанд сол шавҳарошон нест, дар Россия ҳастанд, аммо тоқат мекунанд, пуртоқат ҳастанд, ягон кори ношоям намекунанд. гарчанде ки доимо мегуфтем зан чӣ гунае ки мард мехоҳад, ҳамин ҳар тавре ки ҳамин 2 моҳ 3 моҳ бедухтар монад, девона мешавад мард. зан аз ӯ бадтар аст, аз ӯ болотар аст нафсонияти зан. аммо ҳар зане ки худдорӣ мекунад, мо даст боло мекунем. ростӣ барои чӣ инро ман мисол овардам, вақтҳои охир ҳамин чиз ҳам дар мо оҳиста оҳиста муд шуда истодааст. бисёриҳо занг мезананд, худо шоҳид аст, мегӯяд шавҳаро моро хиёнат карда, чӣ? хай мегӯм, хай чӣ кор карданӣ? мегӯяд, ман ҳам хиёнат мекунам, ман ҳам мекунам, чӣ коре ки кард, ман ҳам мекунам. борҳо мегуфтем, хоҳаракони мо, зинҳор ин корро накунед, зинҳор. ҳар кас ба кори кардаи худ ҷавоб медиҳад. шумо дар зиндагӣ пурсабру пуртоқат бошед. умедворам ки як хурсандии бузурге Парвардигор барои шумо медиҳад. ман медонам бисёр занҳо азоб доранд. ҷавонои азиз, Россияро мегиред, чандин бор гуфтем камакак номус кунед. ман наметавонам барои шумо сахт гап занам. бовар кунед, ҳазорҳо занҳотон шумо мегардед дар он ҷо худтонро хунук карда, пур духтарак Наташаву Кристинаву. аммо занҳои шумо ҳам нафс доранд. ҳамин бисёри ҳаминҳоро меқапану видеоҳоро мебинем, келини хонара ина вай 1001, ҳамаи вай нафс дорад. ва аксарият айби шумо ҳаст. айби шумо аст ҷавонон. намебиёед занҳотона соҳиб шавед. ӯ ҳам нафс дорад, шайтон васвосаш мекунад, мебинед ки рафтааст. намехоҳам дилатонро гуфтам зиқ кунам, аммо бениҳоят зиёд ҳастанд мардҳое ки зан мегиранд, баъд мепартон мераванд. намедонӣ занат дар ин ҷо чӣ кор мекунад. ту намедонӣ, аммо аксарият медонанд мардум ӯ чӣ кор мекунад. дирӯз дар шабакаи фейсбук як групп аст, группаи бисёр машҳур, ои хуҷанд. навиштааст як зан, агар зан шавҳар дошта бошад, русӣ навиштааст, агар ки шавҳараш эътибор надиҳад, расиянда бошад, мумкин аст ки ба дигар нафарҳо суҳбат кунад, суҳбати телефонӣ, виртуалӣ мегӯям. медонед, аксарият, ман фикр мекунам ман дар Русия бошам, аксарият занҳо даромада чӣ мегӯянд? ҳамин комментариҳоша хондам. конечно да, ҳамаш тоҷик аст мегӯяд. албатта ӯ ки тавсия доду худаш ҳамин гуна аст. яъне ки шавҳар камакак беэътибор шуд, ба ӯ маслиҳат дода истоданд ки виртуалӣ яъне ки ҳавоӣ, ту метавонӣ ки ба вайбер, бо имо, ба ҳар марде мехоҳӣ гап занӣ. иҷозат аст. чуба ки шавҳарат ба ту эътибор намедиҳад, ту аз паси худат шав. ана маслиҳат куҷо аст? ана инҳо моро чӣ гуна? ман бовар дорам ки ин чизҳо бештар сохта ҳаст.
ин чизҳо бештар сохтааст. баъзан чизҳо ҳаст ки мегӯянд ки зоҳирӣ ва ботинӣ, яъне он чизе ки нури чашм, нури офтоб бо чашм мебинад, яъне ҳар чиро ки нури офтоб равшанӣ мекунад мо мебинем, аммо дар дохили qalb боз ҳаст нури имон аст. аз ин бузургтар ҳар чиро мо мебинем бештар, аммо чизе ки зоҳиран аст, чизе ки дар дохил аст, ботина, ӯ дигаргун қабул мекунад. яъне ки ҳамун чизҳоро хонда ман таҳлил карданам бисёр душвор аст, аммо ман медонам ки инҳо як намедонам кори ки аст, аммо ҳамин гуна ба воситаи интернет мехоҳанд ки байни оилаҳо, байни ҳамин чизҳо як чизи навоварӣ, як чизи савремени ворид бисозану моро аз ин чиз дур кунанд. ман бовар дорам он фейсбук чандсад ҳазорҳо тамошобин дорад ва онҳо ҳар якташ мехонад, агар хоҳ нахоҳ назди оҳангар меравед, оҳангар кор карда истодааст, оҳангар кор карда истодааст. гарчанде шумо кор намекунед, аммо бӯи дудаш дар шумо менишинад. гарчанде шумо мехонед, эътибор намедед, лекин дар зеҳни шумо шишт. мумкин будааст, ҳеҷ гап набудааст, чунки аксарият тавсия дода истоданд. шумо, ман намедонам, ин суханони ман одаме ки номус дошта бошад мефаҳмад. барои одами беномус ҳамчун як сухан аст, ё ҳамчун ман як фанат ҳастам, мегӯяд ки гуфтан мегирад як фанат аст, ё мегӯяд ки ки буд ин бо чӣ мегӯяд, я бо худашро бинад. барои ҳамон инсоне ки бифаҳмад ӯ аллакай нуқта баста, инсоне нафаҳмад ҳазор як муаммои дигар мебиёрад. бисёр эҳтиёт кунед аз интернет, бисёр эҳтиёт кунед занҳо. ҳазор як маслиҳатгар пайдо шудааст, зебо гап мезананд, хушрӯ гап мезананд, тавсияҳое метиҳанд ки қабул аст, аммо ӯ дохиларо дар чашм дигаргун аст. ё баъзан филмҳо ҳаст, ҳар чизро аз интернет нахонед, маслиҳати ҳар касро нагиред. бовар кунед, як тавсияҳое ҳаст ки ман ҳамаш дар ёдам нест, лекин ман аниқ медонам ки ин кори берун аст. ҳар касе ки мехоҳад байни оилаҳо, доимо мегуфтем кӯшиши мо ин аст, агар ки оила сарҷам бошад, оила мустаҳкам бошад, ҷомеа мустаҳкам аст. ҷомеа ки мустаҳкам шуд, кишвар мустаҳкам аст. ҳамаш аз оила шурӯъ мешавад, ҳамаш аз оила. оила ки ором шуд, кишвар ором аст. барои ҳамин мо намехоҳем талоқу, мо намехоҳем ҷудошавии шуморо ё гуфти шумо савремени разводи шуморо. ҳоло барои ҳар чизи ночиз мегӯяд ки биё талоқи маро деҳ. чӣ? хулоси гап ҳамин. ҷавонони азиз, онҳое ки дар Федератсияи Россия ҳастед, бори дигар хоҳиш мекунам, илтимос камакак номус кунед, камакак номус кунед, ка биёд зуд ҳамсарони худро хабар гиред. охир аксарияте ки меқапаншон он як шумораи хурд аст ки дар интернет меқапанд, аммо худо медонад чанд қадар бошанд. баъзан чизро ҳам аз таҷрибаи зиндагӣ мегӯем барои шумо. шавҳарҳо дар Россия, занҳо дар инҷа ба каси дигар мегарданд, баъд мефаҳманд, мебинӣ ҷудошавӣ. вақте шунидам ки дар Тоҷикистон дар муддати як сол чанд ҳазор оилаҳо ҷудо шуданд, пас чораша дидан дар кор. эҳтиёт кунед, барои ҳар чизу ночиз нисбати якдигар дилхонукӣ накунед. фаромӯш накунед, зиндагӣ ба монанди модар аст. модар гоҳ мезанад мон ба хотири ислоҳ ва тарбия, ва гоҳ оғӯшмон мегирад, чун дӯстмон медорад. бояд тоқат кунем, дигар мебинем зиндагиамон хуб мешавад. шавҳар ки хиёнат кард, шумо занҳо хиёнат накунед, шумо худоро бинед. ӯ ки кард, ӯ пушаймон мешавад, аммо шумо зиндагиатонро ҳаром накунед. хоҳиш мекунам. шуморо дӯст медорем. то барномаҳои оянда. худоҳафиз. بیزار شدم از دلی بی نور خدایا، از سینه از درد و علم دور خدایا. بیزار شدم از دلی بی نور خدایا،
از سینه از درد و علم دور خدایا. بیزار شدم از دل بی نور خدایا. از سینه از درد و علم دور خدایا، دور خدایا، دور خدایا.